ва бо тариқи ин приложения коркунои мақомоти Федератсияи Русия ва мехоҳанд ки зиёда аз 90 рӯз дар Федератсияи Русия бимонанд. Мисол ҳамин одам запрет дорад. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем. ҳатман дар видео лайк гузорен, бо диққат тамошо кунед. нафарҳое ки документотон тамом шидагӣ бошад, шумо бихоҳед агар границаи Қазоқистон бо шофёрои бо таҷриба сафар кунед, номерошон мебарояд дар рӯи экран, занг занед, граница мебаранд. муҳоҷироне ки дар шаҳр ва вилояти Москав қарор доранд, муваззаф мешаванд, замимаи махсуси мобилиро дар телефонашон боргирӣ кунанд, то мақомоти рус тавонад аз макони ҷойгиршавии онҳо огоҳ бошад. коршиносон мегӯянд, ин ба мақомоти Русия имкон медиҳад, то ба маълумоти шахсии муҳоҷирон дастрасӣ пайдо намоянд. яъне ки дар Федератсияи Русия назорат тариқи телефон барои муҳоҷирон мешавад. дар шаҳр ва вилояти Москав ба телефони муҳоҷирон як приложенияи махсус бояд ки сабт карда шавад ва бо тариқи ин приложения коркунои мақомоти Федератсияи Русия аз ҳама кору бори муҳоҷирон метавонанд ки огоҳ шаванд. ба навиштаи нашрияи Коммерсант лоиҳаи қонуне ки рӯзи 20 майи соли 2025 Думаи давлатии Русия қабул кард, тартиби нави назорати макони ҷойгиршавии муҳоҷиронро муайян мекунад. бар асоси ин тартиб муҳоҷирон уҳдадор ҳастанд ки замимаи махсуси мобилиро дар телефони худ боргирӣ кунанд, ки тавассути он мақомоти вазорати корҳои дохилии Русия имкон дорад аз ҷойгиршавии муҳоҷирон огоҳ шавад. яъне ки як лоиҳаи нав пешниҳод шуд ба Думаи давлатии Федератсияи Русия ва Думаи давлатии Русия ин чиза қабул кард ки мақсад ҳамин приложения дар телефони шаҳрвандои хориҷӣ насб карда шавад. замимаи мобилӣ ҳангоми гирифтани хадамоти давлатӣ дар соҳаи муҳоҷират, сабти изи ангуш ва аксбардорӣ ба маркази бисёрсоҳаи муҳоҷират дар Сахарова дар телефони муҳоҷирон баргузор карда мешавад. онҷо муҳоҷир иҷоза медиҳад ки мақомоти Русия ба маълумот дар бораи макони ҷойгиршавиаш дастрасӣ пайдо намояд. яъне ки дар ҳоле шумо ба Сахарова меред ва шуморо пурсон мешаванд ки дар телефонтон ҳамин гуна приложенияро насб кунанд ва шумо ки агар саркашӣ кардед, метавонанд номи шуморо автоматически ба чорн списка ворид кунанд барои саркашӣ кардан. ин тарҳи қонун ба касое тааллуқ дорад ки ба Русия сафар мекунанд ва мехоҳанд ки зиёда аз 90 рӯз дар Федератсияи Русия бимонанд. касое ки гости мераванд сафар мекунанд ба Россия 3 моҳ мисол иҷозати истодан доранд, ӯ касо метавонанд ки ин приложенияро дар телефонҳои худшон насб накунанд. зиндаву сарбаланд бошед. ин информатсияи нав мо хостем ба маълумоти шумо бирасонем. камтар комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. бо диққат гӯш кунед. ширкати шифофармо ҳиҷомаи ройгонро дар шаҳри Москва барои шумо пешниҳод мекунад. инчунин доруҳои гиёҳӣ барои простатит, доруҳо барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан. боварӣ надоред, худи ҳозир дар рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. шифофармо дар хизмати шумо. абдуллоев нависонда мегӯянд депорт баъди 3 моҳ маълум мешавад. одамои гуфтагии шумо чӣ хеле проверка мекунанд? 3 моҳ нашида. агар ӯ одам намедонад ки ту чанд моҳ пеш депорт шудагӣ, ҳар касе ки худаш менависона муроҷиат мекунад ва худаш ақл дора мисол ки бига кай депортш кардагиян ё ки кай не. ва баъди 3 моҳ неста ҳар касеро ки запрет навоез мекунанд, баъди 40 рӯз аллакай дар ба задани номаш мебирояд ки мисол ҳамин одам запрет дорад. алиев нависонда салом Сорбон. суроки паспорт тамом шуд. паспорти нав гирифтам. дар патенткунӣ ННН дар кор мешавад. илтимос ҷавоб диҳ. сар бояд патентспорӣ равам. бале, дар кор мешавад бародари азиз. қодиров нависондай ассалому алайкум ака. ҳамин документ хати кор кардестам. 11 июл тамом мешавад. патентам граница рафта омада метавонам ё ки не. 11 июл тамом шава ҳамаи ҳуҷҷатот ва ту агар ки ҳозир трудовой договор дошта бошӣ, бе гузаштани границара метавонӣ ки патента айсари нав мисол бигирӣ продлит бикунӣ. як нафари дигар нависондай салому алайкум ака. запрета чӣ хел фаҳмем? запрета хитон метавонед ки бо тариқи интернет мисол проверка кунед ё ки метавонед мисол одамое ки мо тавсия метаҳем ба ово муроҷиат кунед ё ки боз метавонед ба ҷои шуғли аҳолӣ биред, уҷа ҷои шиноснома ва раводид гуфтани ҷо ҳастад,
ҳамунҷода мисол тамоми линияҳотона проверка карда метиҳам ба шумо. Холмурод нависонда: салому алайкум ака, гости чанд моҳа бошад? Меган 1 моҳа шидагӣ. Ростае? Не, и гап асос надорад. Гости 3 моҳа буд, ҳамун хеле истодагӣ, ягон тағйирот нестай. Наврӯз Пираков нависонда: салом акаи Сорбон, ман зан пропискам буд шид, баъдан граница гузаштам, ба ин сабаб номам дар реестр баромад. Моҳи апрел омадам Тоҷикистон, баъди 90 рӯз тафтиш кунам ҳуй бошад, метавонам рафта? Бале, метавонед рафта. Аз ҳама ҷои дилпурӣ мо гуфтем ку ҷои шиноснома ва раводид мерен, уҷада мақсад отпечатки меспорен, баъд паспорта тамоми даниёша проверка мекунан, мегам барои шумо. Як нафари дигар нависондаи: салом Сормон, ба поезд Душанбе Волгоград брай, дар граница даромаданда, отпечатки мегирам, илтимос ҷавоб медодӣ. Ҳозир изи ангушт гирифтан, аксбардорӣ кардан танҳо дар шаҳрҳои Россия мақсад роҳандозӣ шидагӣ барои вақти даромадан. Як нафари дигар нависондаи: ассалому алайкум акаи Сормон, оё рост бошад ки хизмати ҳарбии баъди дипломи олии 3 моҳа мешавад? Инро шарҳ медодед. Не, баъди хатм кардани донишгоҳ 3 моҳ хизмат нест, яъне ки баъди буд кардани донишгоҳ 1 сол хизмат карда мешавад. Зинда ва сарбаланд бошен. Ягон саволотон боша метавонед ки бинависонед. худо хоҳад дар видеои дигар ҷавоб мегардонем. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com